оғоз мекунем аз суханҳои ситораи нави UFC Падди Пимблет. чӣ гуна ки ҳамаамон медонем дар турнири UFC 282 на танҳо натиҷаи муҳорибаи Магомед Анкалаев ва Ян Блахович баҳснок буд, балки муҳорибаи Падди Пимблет зидди Ҷаред Гордон низ баҳснок буд, чунки бисёриҳо дар ин муҳориба маҳз Гордонро ғолиб диданд. ва биён мебинем ки худи Пимблет дар ин бора чӣ гуфтааст. медонен ҳама фикр ақидаи худро дорад. фикр ақида ин ба монанди аст, ҳамаи чизро дорад. ман медонам ки дар ин муҳориба ғолиб шудум. ман доимо ба фактҳо назар мекунам ва дар ин муҳориба ман бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овардам. ин ғалаба ҳатто бо қарори на ҳамаи доваро набуд. ҳамаи чиз оддӣ аст. ҳамаи доваро ғалабаро ба ман доданд. ба чеҳраи ӯ назар кунен ва баъд ба чеҳраи ма. назорат кардан дар замин ягон фоида надорад. акнун муҳорибаҳоро аз рӯи зарар расондан ҳисоб мекунанд ва ма ба ӯ зарари зиёд расондам ва бо ҳамин ин мавзӯъро маҳкам мекунем. а касоне ки розӣ нестанд бас маро буса кунен, гуфтааст Пимблет. дӯстон, худи шумо оиди ин муҳориба чӣ фикр дорен? метавонем фикротонро нависен. мо бошам мегзарем. Ермеков норозигии худро оиди рафтори кардаи чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов баён кард ва ба Одилов муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. Фаридун, чӣ гунае ки ҳаст ҳамон гуна гап мезанам. рафтори ту маро ғамгин кард. лига кӯшиш кард ки ҳамаи корро кунад то ин ки ин муҳориба баргузор гардад. ман ба ҳамаи шароитҳо розӣ шудам. ҳама коре ки аз ман вобаста буд кардам то ин ки ин муҳориба баргузор гардад. ту эълони баланд кардӣ ва гуфтӣ ки маро меафтонӣ. аз худат боша ҳатто ба қафас набаромадӣ. ноҳурматӣ нисбати мухлисони худ, ноҳурматӣ нисбати мухлисони ман, лига, ташкилкунандагон ва шахсан нисбати ман. ва илова бар ин, ту маро беганарари пурра мондӣ. ман фикр мекунам ки ҳамаи корро дуруст карданд барои натиҷаи ин ҳодиса. ман чунин ҳодисаро дар ёд надорам ки чемпиони пешина ин гуна бешаъну шараф аз ташкилот рава. шояд ки ба ту маъқул аст ки ба Pop MMA рафта дар он ҷо мишокҳоро занӣ, аммо ин кори туст. дар саволи мо нуқта гузошта шуд. ту камарбандро ҳимоя карда натавонистӣ. акнун ҷои ӯ дар Қазоқистон аст, навиштааст Ермеков. дӯстон, фикр мекунам ки ин кор бояд ин гуна ба анҷом нарасад, яъне таърихи Одилов ва Ермеков, ва онҳо бояд ки зидди якдигар муҳориба гузаронида беҳтарини худро муайян кунанд. фарқ надорад ки дар кадом ташкилот. шумо чӣ фикр доред дӯстон? метавонед фикротонро нависен. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев оиди таъин шудани муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер фикрҳои худро чунин баён кард. ман умедворам ки ин муҳориба баргузор мегардад ва билохира яктай аз онҳо ғолиб мешавад, навиштааст Махачев. хотиррасон мекунам ки ин муҳорибаро худи президенти UFC Дана Вайт таъин кард ва гуфт ки ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд. кай дар куҷо ва дар кадом вазн нагуфт. Конор Макгрегор охирон маротиба соли 2020 дар муҳориба зидди Ковбой Сероне ғолиб шуда буд ва баъд ду маротиба дар муҳориба зидди Дастин Порье шикаст хӯрда буд. ана Майкл Чендлер бошад дар UFC ҳамагӣ 5 муҳориба гузарондааст. дар 2 тоаш ғолиб ва дар 3 тои дигараш шикаст хӯрдааст. айни замон ҳар дуи онҳо қариб ки дар як мавқеъ қарор доранд ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо маънои хеле хуб дорад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.